ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14 та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардаем ки пешкаш мекунем. Заминҳо аз 20 000 сомон сар мешаванд ки хонаҳои тайёре ки заминӣ аз 90 000 сомон сар мешаванд ки пешкаштон мекунем. Бардорон видеои навори моро то охираш тамошо кунем, ба видеои навори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира кора мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё ки замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем. Дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем ки дӯстони азиз ҳамин видеои навори моро дар имотон падлиса кунен, лайку тамонен ва бошад навора сар мекунем. Якм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии бардорон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Дар қишлоқи Чорбоғ ки 18 сотих заминаи 5 дар хона дорад. Об свечам аст, ошхона, ҳамомшам дар даруншай ва берунам ошхонаи берунӣ ва ҳоҷатхонаам дорад ки гирдуш маҳкам аст, рӯи ҳавлӣ стяжка кардаги аст. Дарахтони мевадиҳандаам дорад. Хона бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳаст ки чӣ хеле ки дар сурат мебинем. Дӯстон, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад, яъне ки договорноя занг мезанед, дар номершон маслиҳат мекунен, мехарен. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон аст. Имо васфам доранд дар ҳар ду номершон. Метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирен. Агар шумо ҳамон хел хона, замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Дим хонаи фурӯшӣ. Дим хонаи фурӯшии заминии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар хушманзар, поёни Зариявосток, Кончи. Бардорон 6 сотих замине ки 4 дар хона кардаги тавира, 2 та подвал дорад. Об светчам ҳаст, оби чашма ва оби каналам ҳаст ки свет пастяни аст. Ошхона дар даруншай, баням дар даруни хона кардаги аст ки як тага калидорам дорад, 2 тага подвал. Дӯстон, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина, дарахтони мевадиҳандаам дорад, ҷош ҷои нағзае. Нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. Бародарон, дар рақамҳои поён буда имо WhatsApp доранд. Агар кадомитон харидор бошен, метавонед ки маслиҳат карда хонаро харен. Дӯстон, лайкотон намонед, чӣ хона ки дар комментари нависед, мо обязательно мемонем. Сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дар совхози Деюм қарор дорад. Бардорон, 6 сотих замине ки 6 дар хона кардага, 1 та калидор дорад. Ошхона, ҳоҷатхона дар даруни хона аст ки бо дар берун ҳоҷатхона ва аловхона кардаган ки мисол дарши хитон мекунен. Хона коробка бардорон дар треза ночаспонда шикатур кардагӣ нест, монтажам хитон мекунен. Не ки дар инҷа об свет аст, ҳамсоё зиндагӣ кардестанд, кадоме ки медона ҷош барои зиндагӣ кардан мешавад. Фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Агар ки ҳуҷҷатҳои хона 100% тавира барои оформит кардан. Бардорон, бо арзон мекунем. Гуфтага метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг занед ё ки дар имо WhatsAppшон нависта дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. Чорум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ дорем ки дӯстон дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар Жилпром. Дӯстони азиз, наздикии мактаби 43 мешавад ки 6 сотих замине бо фундаментошам рехтага 3 дар хона, бо як тага калидоруш рехтага ки баландишон 1 метра. Дар наздикиш дар ҳаминҷа обшам ҳаста, гуфтага соҳибшон светам бе ягон проблемае. ҳуҷҷатош 100% ҳамсоё зиндагӣ кардестанд. Фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Гуфтага ки бо як ним камаз дигам санг дорад ки барои ягон сохтмони дигартон истифода мебарен. рақамҳошон дар поёни видео агар харидор бошен, метавонед маълумоти пурраша занг зада гирем. Панҷум квартираи фурӯшӣ. Панҷум квартираи фурӯшӣ аст ки бардорон дар доми нав аст, новостройка дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар кӯчаи Кайҳонавардон. Дӯстон, пеши бозор мешавад, кадоме ки медонад, дар пеши мағозаи Ёвар, дар наздикиш мактаб, бозорча, ҳамачи бозори калонам ҳаст ки якхонага квартира дар сеюм ошонаи 48 квадрати метра. метавонед ки документагам кунен. Об сушада лифт дорад.
ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмине ки ремонтуш замонавӣ кардагия мега соҳибуш ина бо дар суратушам ҳастай. Фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Яъне ки соҳибшон гуфтаги ҷои беҳтарин дар қарор дорад ки доми нав ҳастай кадом медонад. Рақамҳошон дар поёни видео кадом метавонед агар харидор бошен метавонед ки занг зад дигар маълумоти праша гирен. шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии заминӣ дар шаҳри Турсунзода дар Каротеген бардони азиз, яъне ки дар Регар мешавад. 15 сотих замине ки 5 дар хона дорад, якта калидор, об сведасе ва оби чашмом аст ки аз даруни кӯҳ мебиёфтаги оби мехӯрданӣ. Гирди хона маҳкам, як калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш аст ва зиёда аз 100 дона дарахтони мевадиҳанда ва навниҳолам шинондагӣ ҳастае ки чойлоби ангур дорад ки хона ҳам ремонтуш беҳтарин бадонед ва якта фермачаам дорад соҳибшон барои гов нигоҳ кардан, яъне ки барои гови майда ва молҳои калон, яъне ки ҷо ҳастае ки метавонед ки дар инҷа нигоҳ кунен. Фурӯхта мешавад бо нархи 145,000 сомонӣ ки бо арзон ҳам мешавад ё ки бо ягон мошинкатиам алиш мекунем гуфтагаи соҳибшон. Кадом метавонед агар харидор бошед ягон вариант дорен, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти параша гирен. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар политехникум бардорон. Як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 36 квадрати метр метавонед ки датагашам кунед тақсим карда. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонтшам беҳтарин аст ки хона техпаспорт дорад, яъне ки ҳуҷҷатҳош 100% тайёр рафта соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Фақат одамои харидор занг зананд гуфта соҳибшон беҳуда занг назананд, нороҳат накунанд. Кадом метавонед агар харидор шуд ягон маълумоти нофаҳмо бошад дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат карда дигар маълумоти параша гирем бардорон. Як бор дигар такрор шава, агар шумо хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама доред метавонед ки дар номерои WhatsApp иморӯӣ кунед ва реклама мекунед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи замини навбатӣ муварридони азиз дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Дар маҳаллаи яъне ки деҳаи Гулбоғ мешавад. 10 сотих замин дорад ки 3 дар хона аст ки хона бо ремонти миёна таъмин аст ки хай барои зиндаги кардан мешавад гуфтагаи соҳибшон. об свеч ҳам аст, гирдаш маҳкам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дар берунаш аст ки фурӯхта мешавад бо нархи 90,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. якта калидор верантам дорад. Кадом метавонед агар харидор бошед дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед бо арзонам мекунем гуфтага барои бародарони ғариб савдои хубам мешавад. Марҳамат, дигар маълумоти параша дӯстон занг зада гирен. наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ аст ки барадон дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар якум Советский. Як хонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 25 квадрати метр, яъне ки доми кирпичина бардорон. об свечам ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. ремонти беҳтарина ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминай. кадом маълумотиш ки бардорон агар ба шумо фаҳмо набошад дар рақамҳошон муроҷиат кунед, ба шумо мефаҳмонанд. агар кадом метавон ки харидор бошед ба шумо обязательно маълумотша мефаҳмонанд. фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, яъне ки муомила мекунанд. рақамҳошон дар поёни видео муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша айхчон пурсен. дӯстон, мо навора давом медиҳем ва тамошо кунед бо квартира хонаҳои арзонам ҳастад. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ бардон дар шаҳри Ваҳдат аст ки дар ҳамин территорияи районҳо шуда. дӯстон, маълумоти аниқш нестай. 8 сотих замин дорад ки дар хона кардагӣ тайёрай. хона 2/6 ва ягаш 6/3 аст, якта калидорам дорад. кӯхонӣ дар дарнуш аст, подвалам дорад бардони азиз. об свечам пастяни ҳуҷҷатош тайёрай барои оформӣ кардан. фурӯхта мешавад бо нархи 149,000 сомон бо савдо ҳам мешавад. дар ҳамин номерошонам имо WhatsApp доранд. соҳибуш дар Россия бардорон гуфтагие ки кадоми харидора савдо мекунем, ягон маълумотш агар дар кор бошад
дар ҳамин рақамҳои занг занан ё ки нависанд, мо дигар маълумотша метиҳем гуфтага. марҳамат, ягон саволи нофаҳмо боша метавонед ки нависен, саволотона ҷавобша метиҳанд. 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар райони Сино бардорон дар поликлиникаи 14, яъне ки наздикии поликлиникаи 14 мешавад. духонага квартира ҳастад, дар 7-ум ошона қарор дорад, 42 квадрати метрай, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонти беҳтарин кардагия бардони азиз. доми 9 этажа ҳаста, яъне ки дар 7-умуш қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аста. бо ай 290 000 сомон бо савдо ҳам мекунем гуфтага соҳибшон. кадомтон агар харидор бошед ки ягон маълумотиш ба шумо фаҳмо набошад, дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гиред. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз хонаи заминӣ аст ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар райони Сино ай политехникум 1-4 километр поёнтар аста гуфтааст соҳибшон. 4 сотиқ замине ки 6 дар хона кардага ки хона ремонтуш барои зиндагӣ кардан мешавад. якага калидор дорад, обсветша аста, гирди хона маҳкамай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад бардони азиз ки фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ. бо вариантҳои алишӣ ва арзонам мекунем гуфтага соҳибшон. беҳуда занг назананд. кадомитон агар харидор бошед метавонед ки дигар маълумоти пурраша занг зада гиред. 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор бардони азиз аниқ маълумотша нагуфтем дар кадом кӯча қарор дорад. 8 сотиқ замине ки 5 дар хона дорад, якта калидор ва обсветчам ҳастае ки ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамин хелчиам дорад, оғулам дорад бардони азиз. бо ҷои тандурхона ҳастае барои берун нон кардан. гирди хона маҳкама ва якчандта дарахтони навниҳолам шинондагӣ ҳастае бардони азиз. ҳуҷҷатҳои хона 100% хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст гуфтааст соҳибшон. нархаш 150 000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. хонара бинай пеш бинен бо муомилаи хуб мекунем гуфтааст. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшии заминӣ аст ки дӯстон дар ноҳияи восеъ қарор дорад. узи ризоят ки яхелош масалан кӯчашона маълумоти пурраша намефаҳмонанд. 6 сотиқ замине ки 4 дар хона дорад, якта калидор, гирди хона маҳкам аст ки бо обу свет таъмин аста ва дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад бардорон. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом шам аст ва аловхона барои нон пухтан ва оши берунӣ ягон авқут кардан ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад гуфтага соҳибшон. кадомитон агар ягон маълумотиш фаҳмо набошад дар ҳамин рақамҳошон занг зада дигар маълумоти пурраша мегирем бардорон. агар шумо ҳамин хел дошта бошед хона, замин, квартира дар номарои ватсап иморӯӣ кунед, мо реклама мекунем. то видеои оянда.